салом алайкум ҳамватанони азиз, мухлисони меҳрубон ва подписчикони гиромиқадр. Мо дар иҷаина бародар Шаҳриёр Давлат ва Шонемсира даъват кардем. Ма дар комментариҳо нигоҳ кардам, бисёр нависагием ки дар барномаи мешнусӣ ё не ҳама ки Шаҳбоза даъват кунем, Шонемсӣ даъват кунем, Шаҳриёр Давлата даъват кунем. Ба ҳамин хотир ма камтар дигар нақша гирифтем ки қатъи ҳамин бародаро ҳамроҳи Шаҳбозҷон, ҳамроҳи Шаҳриёрҷон аввалан як дует пешниҳод кунам барои шумо. Баъдан ин барномаро насиб боша, агар ки Шаҳбоз, Шаҳриёр розӣ бошанд, барномаи мешнусиёнерам иншоалло ки сиёмка кунем. Сухан ба шумо. Что насчет барнома, там дидам барномаи хубая. Чхел мухлиси ма не нашидем нешад. Шигрона худо ма чиза тато и қадар орзу намекардам ки худованд мара и рӯза расон. Як чаки меган худованд дод, неъматай надод, ҳикматай мисол. То что мухлисои ма одамое ҳастанд ки қатъи ма хеле открит чақчақ мекунанд. Ма худ прямой эфир мекунам, ролтон хурдестам қатъи чақчақ кардам, ҳамин ҷои изофаш нест мисол. Баъд ҳаст одамое ки чӣ бигӯм, мисол як гап пайда бояд идеал барои мо ки боша пайғамбари мо Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи вассалам. Мисол дар ёдтон боша як ҳадис, як нақлашда ман кӯтоҳ кардам, мегӯм ки вақте ки мерафт як кури еврей дод мезад ки бо Муҳаммада бовар накунед, ӯ шуморо фреб мекунад. Исӯза гӯш накарда паҳми амро ҳар рӯз авқот медод, хатто ӯ пастш мезад. Мисол хулосаи гап ҳамин ки модам ҳаст одамое ки чӣ бигӯм паст мезананд. Ин дарахт мерам мегӯям мешнаси Шонемсира Исуса мешнасам мегӯям не ки ай тария он чи гнат мекуна як пеш мебурам одам хача камтар нороҳат зис мекунад. Ман хеле имина мухлиси реп дам ки чиз шиданч мекуна. Ба ин хотир изои муъмин ҳаромай. Ана не ки ма Шаҳбозҷон як фикр мекунем ки вақте ки ма барномаи Азизбек Ҷураев ва мешнусиёнера гем дар каналам партофтум, дар ҳамунҷо қариб зиёда аз 1000 комментариям 600 комментариям дар ҳамунҷо навиштагианд ки Наимҷони Саидалӣ Шонемсира даъват кар, Наимҷони Саидалӣ Шаҳбоза даъват кар, Наимҷони Саидалӣ Шона даъват кар. Дар мобайн бигем ки 5 та агар Шонемсӣ гуфта бошанд, 1 та Шаҳриёр Давлат гуфтагианд. Комментариҳо агар ба ҳамон хотир ма ҳамира нақша гирифтем ки барномаи 4 дорам, барномаи 4 Шаҳбоза даъват кар, Шаҳбоза даъват кар. 5 бисёртар Шаҳриёрро хоҳиш кардам, ба ҳамон хотир ҳади шуморо даъват кардаму гуфтам ки фикрҳои шуморо аввал бигирму, не ки асос нақшаи ма ҳамяе ки ҳамроҳи Хидр, ҳамроҳи Шаҳриёрҷон як дует масалан фикри ма қади инҷа гап сариги меравад ки масалан мо ҳам хе нақша гирифтем ки гуфти худат ки ози моҳи рамазона боха ба рамазон ҳамаи мухлисона табрик мекунам. Гапи Шаҳбоз роста, гапи озизат ҳақиқат дар ҳақиқат ҳамин халқи мо мақсад хай ки танқид намекунем, бисёруш мақсад мешносану мегӯянд ки намешносум. Баъд гуфти ҳамин ки ай пеш мебурой ҳам худат мисол нороҳат мешавад, ҳам одам. Ана ман фикр мекунем якум барномаро ма ба худам оғоз кардам, мешнусиёнера амрои масалан барнамадора ма кучкара қачи самандар гирифтам. Фикр мекунем ки мардами химон бениҳоят мардами хуб вақте ки санъаткорро мебинанд ки бисёрш дидаги нестанд. Ман фаҳмидам ҳамаш она аки масалан ҳастанд, манам гуфтам ки масалан намешнусум. Ма мисол оиди мардума мо танқид карда нестем, наинҷо ки мардуми мо асобина синф қишлоқоша ма мисол меёрам. Нахе бра мешносиш дарша тақтаки акози карантина намедонам, ози одам мегирзане ки обично пеша карантина ки ҳолате буд ки инами любой ҷо мераш таки круг да 2 минут чақчақ мекунӣ, адреса мепурсӣ, я шинос мебурӣ чақчақ мекунӣ, фалони мечи биё бирем хона меҳмондорӣ маҷбур хона мебаранд, ҳеҷ не намея очаш бити гапоя фатия гарм доран ҷушта як шакаровод мекунад тобистон боша, як тарбуз парбуз мекушанд. Ганда меҳмон дӯстанд, неки плюси ба номуса хонаи духтардор шавад гапо деворша нигоҳ кунам лойлақаи деворша тамом мисол мардума мо пас задани нестем, не ки аудитория мода ҳаст одамое ки мехоҳанд пас. мақсади шуморо 100% фаҳмидам. майли барномаи мешнусиё не бо шумо намекунем, ине ки нақша масалан барои подписчикои ма ваъда метиҳем ки масалан ҳар семон як дуети масалан ғарибӣ боша ҳама да масалан ғарибӣ боша масалан як суруди оча ё суруди ғарибӣ
насиб боша ҳамин кӯшиш мекунем ки ҳамин моҳ тайёр карда пешниҳоди мухлисҳо бигардонем. Ин ахай бародари мо ҳам Шаҳриёрҷон канал кушодагие дар ҳамин боло бидуроен канали Шаҳриёр давлада партисия кунем, дастгирӣ кунем бародара, бо иншоалло ки ҳамкориҳо айпешай, видеои нав айпешай. Боқӣ дар амони Худо бошем. Саломат бошем.